ассалому алайкум подписчикони азизу гиромиқадр, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали бохтар сити. Подписчикони азиз, имрӯз дар навбати навори ирӯзаи мо ду сар буғизи фасона ки хушва аҳамият бите тамошо кунед, ҳаловат баред. касоне ки харидорианд занг бизананд, харидорӣ кунанд, касе ки мухлиси моланд, ай нархи навои мол бохабар шаванд. подписчикони азиз, анами моли рақам яки мо якта зоидагия дием гусалаш дар шикам шад. мол нав 4 дандони калон бировардагия. 4 дандони калон дора бародарони азиз. ғаноҷини диемзо бес ҳад масъалаи аҳлиш хурданаш дар зинаи аввалай бародарони азиз. дар ҳамин мол аввалаш парваргор ягон камбудӣ дидан намешавад. беҳад фигураи хубам дора. мол масъалаи аҳлиш хурданаш ҳамаш кафолат дода мешавад. масъалаи биғзиш 8 моҳа биғзай гусалаш калони калон даст намезанад. масъалаи аҳлиша нишон метиҳем. подписчикони азиз, моло дар як ҷойгирам савдо мешаванд, дар тоқагирам савдо мешаванд. халтасинаи хуби хубам дора. ина тамошо кунед. дистансияи чочошан дура, ай пеш меқапӣ, ай қафо меқапӣ. беҳад мақсад ки аҳли хубаи мо. подписчикони азиз, дастгирии шумо пешравии кори мо ай. наворҳои мо баҳри шумо, шумо баҳри наворҳои мо лайкотона бизанед. касоне ки дар канали мо меҳмонанд, ҳатман подписатсия кунанд. иншоалло ки мо хеле вақти бародарони азиз бозорро навор намекардем. иншоалло ки ай ҷавса ҳамаи бозорро ҳаракат мекунем ки баҳри подписчикомо навор кунем. ҳай камтар даводави зиндагӣ кор бор бисёртар буд. худо роси навор карданам нашид. ана иншоалло ки ай ҷавса бозорро навор мекунем. рӯзи бозори қимсангиро навор кардем. иншоалло ки ай ҷавса навораи мо ай бозорро мешаванд. фақат дастгирӣ кунед, дастгиритона фаромӯш накунед. бовар ки гусалаи гов бозӣ дорад дар шикамаш. подписчикони азиз, ҳамин яктаи лайка задан ягон қинӣ надорад. дастгирӣ кунед, фикр ақидотона дар комментария бинависед. иншоалло ки наворҳои моро баҳри шумо навор мекунем ки шумо дастгирӣ мекунед. иншоалло мо аз шумо минатдорем. хушу аҳамият бите мола. иншоалло ки мола ки базебам аз ин сари хушурам дора, шухои калтаҳак моли фасонакай. подписчикони азиз, моло қарор дорам дар шаҳри бохтар собиқ ном қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби мо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. як пеш бикаш мола. касоне ки ба шаҳри бохтар метавон ки биёнд дар пеши дар хона бибинанд моларо бародарон аст, баъд харидорӣ кунанд. бо навораи карот кирам биган мекунем, мепартем. иншоалло хеле навори хуб мекунем. иншоалло ки бибинанд. ад души тамошо мо вакруки мол навор мекунем. ая тарафи мол тоқа навор намекунем бародарон. вакруки мол мегардем, хуш мемта попари мол ҳамаша аҳамияти хишай дами хубам дора. иншоалло мола ки аҳли хубай свечан свечи хубай. иншоалло ки дар мол айб дидан намешавад. мегзарем ба рақами дуҳозӣ бародарон. камтар маълумотро иша гуфтем гузаштем, ба рақами ду мегзарем. подписчикони азиз, нархи ҳамин мол ябора бигем бигзарем. баъд ба рақами думон мегзарем. мола гуфтем ки 8 моҳа биғза бародарони азиз, уқад дурам намонда, вақти зоиданшам иншоалло қариб мондагия. нархи моли мо боша 15500 сомонӣ муомила дорад. дастафка дора бародарони азиз. касе ки якҷоя харидорӣ мекунад бо хубтар беҳтар мешавад. подписчикони азизу гиромиқадр, рақами дуи мо анами карпатакай бародарони азиз. ҳамин мол нав дута дандон бировард, надошт дута дандон бировард. дар ҳамин дасти мо будагӣ хуш аҳамият бите. мақсад ки зоидани ҳамин мол қариба синара бибинед чӣ хел синаи фасон кардааст. худо росӣ мумкин ки ҳамин мол 5 рӯз мекаша, я ҳафта мекаша, моҳ намекаша хулосада. я пеш бикаша аллоҷо. ина як бор тамошо кунед чӣ хел синара ба қувват пур кардагия. синаҳа ки зури зур кардагия. ина тамошо кунед қафо. я бор гап бо пеш бикаш. ина дидед подписчикони азиз, синара хушу пур кардагия. қимичо шиштагиян. ина ҳамин нишонои қариб зоидан қимичи мол мешинед. мақсад ки шармаш ҳамаш уже сирх шидааст, ҳамаш тиёрай уже. ина ай тарафи пешам чочакоша бибинед чӣ хел синаву пари хуб кардагия. пар тақала омаде. подписчикони азиз, анами карпатак якумзо ай. якум гусалаш дар шикамшай уже нӯҳмоҳагира буд кардагия. чанд рӯзе ки бикаша бародарони азиз, иншоалло ки маҳлати кам мондагия. ина хуш тамошо кунед. ай тарафи пешам синара чочоша дур дура. беҳад синаи фасон. ина чочо дур дур, синаи сабсафед. камтар бародарони азиз, вақти қабидан мақсад ҳамин мол шата мебардора раҳ мегардад ки шояд ки бизоя аҳл ша бародарони азиз. ҳам меқапи маҷбуракирам даст мекунӣ, синаша меқапӣ, ҳичи намегава.
ба ҳар ҳисоб мақсад якм зойна беҳад синара прифасон кардагии нақшу тамошо кунед. бародарони азиз, моло дар якҷагирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешаванд. рақами димо анами молай карпачаи фасонакай 17200 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. қариб зоидане бародарони азиз, инам ба назар бигиред ки ин ҳамаш тиёр шудагия ин мола уже қариб ба зоидан тиёрай. Шояд ки 1 ҳафта мекаша, шояд ки 10 рӯз мекаша, уша парвардигори бузург медонад, неки пол нишонаҳои қариб омадагии зоиданаш уже будшидагия. Ҳама нишонаҳош буромадагия. нақшрӯ тамошо кунед бародарони азиз, синара тамошо кунед, чӣ хел синаи фасон кардагия, каш пештакан. ранги гове ки синаш барои ҷӯшидан тиёр мешавад, ҳам хел шидагия. подписчикони азиз, дар якҷогирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешаванд. касе дар чӣ хеле махқулае занг бизанад, харидорӣ кунад, фикр ақидотон дар комментария бинависед. нархи мола гуфтем, гузаштем 17200 сомонӣ муомила дора. рақами димо подписчикони азиз 15500 сомон. якта зоидагияй беҳад мола ки аҳлаи масъалаи хӯрдан ҳамашу дар зинаи аввал. то наворҳои оянда худоҳофиз. баракат дар ҳаёту зиндагӣ, касбу кори ҳама яки мо шумо насиб рӯзӣ гардонад. то наворҳои оянда худоҳофиз.